бардоро сабҳони қарғани бардоро сабҳони қарғани мегӯям ара кадон бардоро шаҳри душанбе шаҳри ваҳдат шаҳри кулу мақсад айраҳои дур занг мезанед шумо телефон метем болоиш метем мақсад хонор дори техно дори биёрем болоиш метем айфонои гизало овардагим S21 S22 S23 лубахе телефона бардоро овардагим алиш болоштум бардоро кадон шаҳри душанбе шаҳри кулу занг мезанед алиш болоштум бардоро магазини акай споно зара қарған душанбе лезваш дагим 1 соата қарған дамерас рахчи хеле зур айда зара лезваш дага кадон бардоро алишта пеш гам мезанам бихарем 25 шаҳр на вилоят хатон ашитму доставка плей будурен калимада телефонои зур гирифтагим будурен подписа сакин лайкҳоро бизанед чи телефони мақсад дар корай занг бизанед 25 шаҳр на вилоят хатон ашитму бардоро доставка бепулай 25 шаҳр на вилоят хатон доставка бепулай бардоро дар панои худо бошем видеои нав мекунем шумо дамия бардоро дар ютуб канал дорум дар ютуб ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷеб бизанем бардоро дар ютуб ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷеб любой телефон аст S21 S22 S23 хона техно любой хела дорем алиш болоиш сум кадонтон бардоро дар хонатон телефони беу дорем кула шикастагиай на биёрем болоиш сум тен телефони гизалатам метам дар панои худо бошем